мо корд омадем, мо рӯзара чӣ хел мегирем ба хотири як моҳи коритон ина бигзор шумо $1000 ёфтед. яки шумо медонед ки миллиард савоба айдаст додед. миллиард савоба ба $1000 шумо бигем тамоми савоба иваз кардед. дар як моҳ бародари азиз асҳоби пайғамбар хонаошон дар меҳмон мешиданд ба ғайри як гӯем зарфта об ҳичи надоштан бихӯранд. пайғамбармон мега ҳафтае мешид ки мо ба ду чизи сиёҳ рӯзмона мегзарондем, яке об, яке хурмо. агар мо ҳамуним тайнона дар ин як моҳи рамазон интихоб мекардам, дисмай кор мекардаму хизмати худома мекардам, дунболашда худо бо баракати дигам медод. ой бо баъзеош ҳамин қадар номардан ки муллоҳо мастанд мега ё меган хиёлшон ки дини муллоҳо аст. хиёлшон ки шариата муллоҳо ҷорӣ карданд. ин шариати худо аст. фақат муллоҳо пуштибонӣ мекунанд. бо ҳар мулло ҳам не. бо муллое аст ки ба чени дили шумо гап мезанад барои худша хуб кардан. лекин мо бародари азиз худои меҳрубон агар ҳамеша ҳамин инсоф мона дур накунам, мо хотири худо ай хотири ҳама боло аст. бисёри бародарои мо моҳи рамазона хурдан ма кор мекунам. ин рамазон гузашт рафт. инак то рамазони дигар худо донад ту зиндаи мурдаи зиндаам ки бошӣ ту чӣ қас савоб ай даст додӣ. мега рӯзадор ба ду чиз хурсанд ай. якум кадом вақт? вақте ки иза афтара фариҳа бифитри. пайғамбар мега якум хурсандии рӯзадор ҳамие ки вақте соати рӯзашкоиш меяд. бин дақиқаҳоро нигаҳ мекунем, тезтар шава хурсандем. ҳамин дастмона та вақта дароз кардем, хурсандӣ фаромон мегирад. як хурсандӣ. дуюм хурсандиш иза лақия раббаҳу фариҳа бисавми. дуюм хурсандиш мегӯям ки вақте худо ҷамолша нишонаш метаҳад, мегӯян ҳамин ҷамол ман нишон доданам ба хотири рӯзатай. ана унҷа мега бо ба рӯза доштанаш хурсанд мешавад ки ман дар ивази рӯза доштанам ҷамоли парвардигор надидам.